ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман манзуратон менамоем. дар студия бо шумо манучер маҳкамов ва малоҳат назар шозода. салом. роҳҳо пайвандгари қалбҳоянд ва ба рафту омади сокинон ба ҳама минтақаҳои ҷумҳурӣ ва ваҳдати комилу саросарӣ, якдиливу муттаҳидии мардуми кишвар мусоидати фаъол мекунад. маҳз ба ҳамин хотир аз солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ҳукумати мамлакат хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи роҳсозию роҳкушоӣ диққати махсус зоҳир намуда ба сохтмону навсозии роҳу пулҳо ва ағбаҳо оғоз бахшиданд. дар натиҷаи татбиқи муваффақонаи сиёсати пешгирифтаи ҳукумати кишвар, Тоҷикистон ба 4 самти дунё роҳ кушод ва бо кишварҳои ҷаҳон пайваст шуд. яъне дар замони истиқлоли давлатии ҷумҳурии мо аз бунбасти коммуникатсионӣ берун шуд ва ба давлати транзитӣ табдил ёфт. давоми як соли охир бошад, бо татбиқи лоиҳаҳои гуногун дастовардҳои соҳаи нақлиёти мамлакат афзуданд. вазорати нақлиёт ҳамчун мақоми пешбарандаи сиёсати давлатӣ дар соҳаи нақлиёт дар соли 2024 мувофиқи нақшаи муайян амал намуда ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон. соли 2024 дар ҷумҳурӣ зиёда аз 915 километр роҳ таъмиру навсозӣ карда шуд. аз ҷумла дар ин давра 493 километр роҳ асфалтпӯш ва 409 километр шағалпӯш гардиданд. соҳаи нақлиёт дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз соҳаҳои ҳаётан муҳим дар иқтисодиёти кишвар арзёбӣ гардида, пайваста инкишоф ёфтани он ба рушди дигар бахшҳои иқтисодиёт чун нақши калидӣ мусоидат менамояд. давоми соли 2024 дар натиҷаи таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи нақлиёти кишвар ба рушду инкишофи бештар ноил шуд. яке аз иншоотҳои муҳими соҳа ки сохтмонаш дар соли 2024 ба охир расид, ин роҳи мошингарди бохтар Левакан-Данғара ба дарозаи 67,7 километр ва бо 5 пули мошингузар ва 2 роҳи давродавр мебошад ки бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор гирифт. таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат нисбат ба рушди соҳа ва беҳтар намудани сифати роҳҳо ба он оварда расонид ки мавқеи Тоҷикистон дар радабандиҳои байналмилалӣ беҳтар гардад. айни ҳол дар соҳаи нақлиёти Тоҷикистон татбиқи 18 лоиҳаи сармоягузорӣ идома дорад. аз ин шумора 13 лоиҳа дар системаи вазорати нақлиёт бо арзиши зиёда аз $1 миллиард Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва 5 лоиҳа бо арзиши зиёда аз $98 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тариқи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва сохторҳои дигар мавриди татбиқ қарор доранд. лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Кулма, қитъаи Қалъаи Хум, Ванҷ, сарҳади ноҳияи Рӯшон аз ҷумлаи ҳамин лоиҳаҳо буда ҷузъи довони байналмилалии нақлиёти роҳҳои автомобилгарди Осиё ба шумор меравад. айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи роҳ нақлиёт 13 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ амалӣ шуда истодааст ки татбиқи 2 лоиҳаи он ба муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи Душанбе-Чаноқ вогузор карда шудааст. яке аз онҳо ин қисмати шоҳроҳи Душанбе-Кулма, қитъаи роҳи автомобилгарди Қалъаи Хум, Ванҷ, сарҳади ноҳияи Рӯшон мебошад ки яке аз қисматҳои душворгузарӣ роҳи автомобилгард ба ҳисоб меравад. баъд аз пурра таҷдиду аз навсозии роҳи мазкур дарозии роҳ то 16 километр кӯтоҳ гардида, дар умум 92,3 километрро дар бар мегирад. ин роҳ аҳамияти бузурги иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дошта ба тавсеяи гардиши мусофиркашонӣ ва боркашонӣ, тиҷорати назди сарҳадӣ, рушди сайёҳӣ ва поён рафтани нархи молу маҳсулот ва хизматрасонии нақлиётӣ мусоидат мекунад. меъёр ва қоидаҳои сохтмонӣ дар ин қитъа ба дараҷаи сеюми техникӣ баробар аст. аз 2 хати ҳаракат иборат аст ки паҳнои стандартии он 12 метрро ташкил медиҳад ва роҳи мошингард 7 метр мунфарш мегардад. айни замон дар роҳи мазкур як қатор корҳои сохтмонӣ ба анҷом расонида шудааст ва дигар корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд. инчунин қайд кардан ба маврид аст ки мунфаршгардонии қабати якум ба дарозаи зиёда аз 50 километр ба анҷом расонида шудааст. қитъаи роҳи Қалъаи Хум, Ванҷ, сарҳади ноҳияи Рӯшон 93 километр масофа дошта, 2 хати ҳаракат, 2 адад нақб, 5 долони зидди тармавӣ, 15 пул ва дигар иншооти муҳандисиро дар бар мегирад. тибқи нақша сохтмони қитъаи роҳи мазкур соли 2025 анҷом меёбад. ҳадаф аз таҷдиду навсозии роҳҳо таъмини бехатарӣ ва ҳаракати мӯътадили воситаҳои нақлиёт, аз ҷумла ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ намудани ҳолат ва андозаи роҳ,
اینچنین صرفه نمودن وقت و سوزشواری برای کشانیدن مال‌های نیاز مردم در همه فصل سال، تامین جای‌های نوی کاری و پس کردن سطح کمبزاعتی میباشد. یعنی با تجدید و از نوسازی راه‌ها رفت و آمد دائمی ساکنان تامین می‌گردد و انتقال مال و محصولات افزایش خواهد یافت. ҳамасола аз буҷаи ҷумҳуриявӣ барои нигаҳдории роҳҳои автомобилгард маблағи муайяна ҷудо мекунанд. Дар соли 2024 аз буҷаи ҷумҳуриявӣ барои нигаҳдории роҳҳои автомобилгард 169 миллион сомонӣ ҷудо гардидааст. Ба ғайр аз ин аз ҳисоби мақомотҳои иҷроияи ҳокимияти маҳаллӣ зиёда аз 10 миллион сомонӣ барои нигаҳдорӣ ва таъмири роҳҳои автомобилгард маблағгузорӣ карда мешавад. дар соли 2024 ба ғайр аз лоиҳаҳое ки сармоягузории хориҷӣ бо сармоягузории дохилӣ низ аз ҳисоби буҷаи ҷумҳуриявӣ маблағгузорӣ карда мешавад ки дар ин самт аз буҷаи ҷумҳуриявӣ 48.5 миллион сомонӣ барои таъмир ва азнавсозии иншоотҳои роҳ ҷудо гардидааст. ҳаҷми умумии интиқоли байналмилалӣ бор дар соли 2024 бештар аз 2 миллиону 219 ҳазор тоннаро ташкил намуд ки 1 миллиону 319 ҳазор тонна ба воридот ва 900 ҳазор тоннаи он ба содирот рост меояд. ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 10% зиёд буда ҳиссаи интиқолкунандагони ватанӣ 57%-ро ташкил намуд. соҳаи нақлиёти автомобилӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон яке аз соҳаҳои ҳаётан муҳим дар иқтисодиёти кишвар арзёбӣ гардида, пайваста инкишоф ёфтани он ба рушди дигар бахшҳои иқтисодиёт чун нақши калидӣ мусоидат менамояд. зеро вобаста ба мавқеи ҷуғрофӣ 98% интиқолу бору маҳсулот дар миқёси кишвар тавассути нақлиёти автомобилӣ амалӣ гардида мешавад. ҷиҳати содагардонӣ раванди ҳамлу нақли байналмилалӣ, протокол оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии ӯзбекистон дар бораи алоқаи байналмилалии автомобилӣ ба имзо расонида шуд ки санаи 25 октябри соли 2024 эътибор пайдо намуд. дар даврони соҳиби истиқлолии мамлакат ҷумҳурии тоҷикистон узви 9 конвенсия ва 27 созишномаи бисёрҷонибаи байналмилалӣ гардида бо 16 кишвари хориҷи дуру наздик 26 созишномаи дуҷонибаи байни ҳукуматӣ дар самти ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ ба имзо расонидааст. дар маҷмӯъ дар асоси созишномаҳои байналмилалии дуҷониба ё бисёрҷониба интиқоли молу маҳсулот бо 40 кишвари ҷаҳон амалӣ шуда истодааст. инчунин дар моҳи апрели соли 2024 созишномаи дуҷониба дар самти ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ бо Италия ба имзо расид. дар маҷмӯъ соли 2024 барои соҳаи роҳу нақлиёти мамлакат соли хотирмону пур аз рӯйдоду дастовардҳои назаррас буд. кормандони соҳа нақша доранд ки дар соли 2025 низ нақшаву барномаҳои аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳодшударо дар сатҳи баланд амалӣ намоянд. зеро рушди соҳаи нақлиёт ба инкишофи тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат заминагузор аст. тандурустӣ дар баробари дигар соҳаҳо дар сиёсати давлатии тоҷикистон мақоми хоса дошта, дар ин самт пайваста тадбирҳо андешида мешаванд. тавре дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олӣ таъкид шуд, ҳукумати мамлакат барои таъмин намудани фаъолияти босамари муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. шарҳи ҳамкорони мо дар иртибот ба рушди соҳаи тандурустӣ дар кишвар омода шудааст. саломатии миллат бойгарии давлат аст. ин аз таъкидҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳифзи саломатии аҳолӣ мебошад. дар робита ба ин метавон хулоса кард ки дар даврони истиқлолияти давлатӣ соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рушд карда, дар самти таъмини ҳифзи саломатии аҳолӣ гомҳои устувор гузошта шуд. дар ин даврон дар ҷумҳурии тоҷикистон новобаста аз мушкилоти ҷойдошта рушди бемайлони тамоми бахшҳои соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таъмин шуда, сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба сатҳи кишварҳои пешрафтаи дунё баробар шуд.
агар дар соли 2000 аз ҳисоби буҷети давлатӣ ба соҳаи тандурустӣ 16.9 миллион сомонӣ ва дар соли 2018 1 миллиарду 551.5 миллион сомонӣ ҷудо гардида бошад, ин нишондиҳанда дар соли 2024 ба 3 миллиарду 489 миллион сомонӣ расонида шуд, ки мутаносибан нисбат ба соли 2000 зиёда аз 200 маротиба ва нисбат ба соли 2018 2 маротиба бештар аст. бо назардошти афзоиши мӯътадили маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, хараҷоти соҳаи тандурустӣ низ зиёд гардида истода. агар дар соли 2010 хараҷоти соҳа 1.6% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медод, ин нишондиҳанда дар соли 2024 ба 2.5% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ расонида шуд. соли 2024 ҳаҷми умумии хароҷоти соҳаҳои иҷтимоӣ ба 19 миллиард сомонӣ расонида шуд, ки нисбат ба буҷети соли 2023 беш аз 2 миллиард сомонӣ зиёд буда 43% хароҷоти буҷети давлатро ташкил медиҳад. бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии мардуми кишвар ва тақвият бахшидани ҳифзи иҷтимоӣ, аз 1 сентябри соли 2025 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла тандурустӣ 20% зиёд карда мешавад. гузашта аз ин, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон зикр доштанд, ки дар соли 2025 барои соҳаи тандурустӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ дар муқоиса ба соли 2024 840 миллион сомонӣ зиёд маблағ пешбинӣ гардидааст. ба назари коршиносон ин ба он маъност, ки ҳукумати мамлакат барои таъмин намудани фаъолияти босамари муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ пайваста тадбирҳои заруриро амалӣ мегардонад. дар соли 2024 ба соҳаи тандурустӣ 3 миллиарду 488.9 миллион сомонӣ равона гардида буд. ин нишондиҳанда чӣ хеле ки пешвои муаззами миллат дар паёми худ қайд карданд, зиёда аз 4.3 миллиард дар соли 2025 равона мегардад, ки ин нишондиҳандаи назаррас мебошад. яъне агар мо бо фоиз ҳисоб кунем, зиёда аз 25%ро ташкил медиҳад, ки ҳаҷми маблағи он 840 миллион сомониро ташкил медиҳад. агар ба дастовардҳои соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии мамлакат назар афканем, бар аъло аён мегардад, ки кулли пешрафт ва муваффақиятҳои соҳа баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ зери сиёсати оқилона ва дурандешонаи пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омаданд. имрӯз дар кишвар кулли шароитҳо барои ташхису табобат фароҳам мебошад. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ниҳоди масъул дар ҳифзи саломатии беш аз 10 миллион нафар аҳолии мамлакат феълан бо татбиқи самараноки зиёда аз 20 барномаи соҳавӣ талош дорад, ки дар ҳифзи саломатии аҳолӣ саҳми арзанда гузорад. воқеан соҳаи тандурустӣ дар кишвар рушд мекунад, ки ин аз таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти олии кишвар нисбат ба ин пешрафти бахши муҳими иҷтимоӣ мебошад. дар ноҳияи Ховалинг бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёду аз навсозии 221 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки дар феҳристи он иншооти соҳаи тандурустӣ низ шомил мебошад. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбати барнома. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ховалинг як қатори иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, айни замон дар аксари онҳо корҳои сохтмонӣ идома доранд. ба иттилои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ то имрӯз 125 иншоот ба истифода дода шудааст. ҳоло бо фармоиши Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони қасри фарҳанг барои 500 ҷойи нишаст дар маркази ноҳия идома дорад ва сохтмончиён дар ошиёнаи якуми бино бунёди деворҳо ва пояҳои оҳану бетониро идома дода истодаанд. соли 2024 дар маркази ноҳия бинои беморхонаи марказӣ ҷавобгӯ ба талаботи имрӯза мавриди истифода қарор гирифт, ки айни замон дар шӯъбаҳои он ба сокинони ноҳия хизмати тиббӣ мерасонанд. беморхона бо таҷҳизоту лавозимоти муосири тиббӣ муҷаҳҳаз мебошад. дар паёми навбатии хеш президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз бунёди даҳҳо иншооти соҳа дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ёдрас гардида буданд. яке аз хусусиятҳои паём он буд, ки нисбати соҳаи тандурустӣ маоши вазифавии соҳаи тандурустӣ 20% зиёд карда шуд. мо кормандони соҳаи тандурустӣ ваъда медиҳем, ки ба ғамхориҳои ҷаноби олӣ, ки ин қадар нисбати соҳаи тандурустӣ пешрафт мекунанд, содиқона ба халқи худ хизмат мекунем. беморхонаи марказии ноҳияи Ховалинг санаи 5 сентябри соли 2024 бо
دستگیری اثرگذاری صلح وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام رحمان شده به استفاده داده شد که بیمارخانه مرکزی دارای 122 کادر می باشد. در بیمارخانه شعبه های زیری یعنی شعبه قبولگاه، شعبه کودکانه، شعبه تولدی، شعبه بیماری های زنانه، شعبه بیماری های و عضوهای درونه و شعبه جراحی فعالیت میکنند که عین حال خدمت رسانی در بیمارخانه مرکزی با طوری رایگان به همه بیماران خدمت می‌رسانیم. خلقی در همه شعبه ها کار رفته ایستاده است. آن تجهیزات هایی که بیمارخانه با تمام تجهیزات های زمانوی فراهم گرفته است که تجهیزات ها همشان به کار شروع میکنند. در کمک اولیه طبی و سانیتری نیز پیشروی ها به نظر میرسد و دومین 5 سال اخیر در دهات دوردست بنگاه های طبی ساخته به استفاده داده شدند. مؤسسه های تندرستی ناحیه زینه به زینه با کادرهای ساحه تامین میگردند. در پیامشون جناب عالی محترم امام رحمان نسبت به ساحه تندرستی و معارف توجه خاص ظاهر میکند. امسال نیز در پیامشون نسبت کارمندان ساحه تندرستی نسبت برای بهتر نمودن سمت خدمت رسانی طبی در محل ها و رشد ساحه تندرستی سخنرانی نمود. عموما در دوران صاحب استقلالی در ناحیه خاولینگ نسبت به کمک اولیه طبی سنتری 20 بنگاه و مرکزهای سلامتی از نو با ساخته به استفاده داده شد که این مشکلات مردم ناحیه را خیلی هم آسان گردانید. در 5 سال اخیر زیاده از 5 دهه دوردست بنگاه سلامتی ساخته به استفاده داشتند که عین زمان خدمت طبی میرسونند. تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در دهات دوردست ناحیه ساختمان باز دو بنگاه طبی و تعمیر یک قطار انشاءات دیگر به نقشه گرفته شده است. شیرینجان سفرزاده سیفالدین اسماعیلوف از ناحیه خاولینگ برای برنامه نوید. حکومت جمهوری تاجیکستان بابت آبیاری و با گردش کشاورزی وارد ساختن قطعه‌های زمین‌های سال‌های طولانی بکار خوابیده تدبیرهای مؤثر را عملی می‌سازد. به همین خاطر مسئولان ساحوی در ناحیه رشت تلاش دارند که توسط بنیاد کانال آبیاری ده‌ها گکتار زمین را تامین سازند. با مبلغگذاری مؤسسه دولتی نظارت حالت ملیوراتیوی زمین و استفاده بری آب اگنتی بهداشتی زمین و آبیاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در جامعه دهات هویت ناحیه رشت از موضعهای بلندکوه برای آبیاری نمودن زمین‌های نو بنیاد کانال با درازی 7 کیلومتر آغاز گردید. در این موضع با جلب تکنیک‌های پروتیدار کارهای ساختمانی کانال با سرعت ادامه دارد. بنیاد کانال یکی از انشاءات‌های مهم خواجگی خلق ناحیه به شمار رفته بهر تامین زندگی شایسته، محیط سرسبز و خرم و تامین مردم این منطقه با محصولات کشاورزی مساعدت می‌نماید. با دستور هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام رحمان ساختمان کانال در مسافه 7 کیلومتر ادامه دارد که با استفاده دهی کانال برای مردم ساکنان جماعت دهات هویت امکان می‌دهد که باغداری و کارتوشکا پروری شغل اساسی ساکنان به حساب می‌رود. زیاده از 100 گکتار باغ‌های نو و کشت کارتوشکا را زیاد گردانیم. سالهای زیاد است که زمین‌های این موضع از نرسیدن آب پلیزی کش کرده نمی‌شدند. با ساخته به استفاده دادن کانال آبیاری کننده زیاده از 100 گکتار زمین آبیاری می‌گردد. ساکنان جماعت دهات هویت ناحیه رشت بهر در عمل تطبیق نمودن دستور سفارش‌های حکومت جمهوری در سمت آبیاری نمودن زمین‌های بکار خوابیده اهلانه زحمت کشیده بدین وسیله در تامین امنیت عضوقواری کشور سهمی با سزای خود را می‌گذارند. کارمندان ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در دایره گشت‌های سنجشی و عملیات‌های مخصوص تلاش می‌کنند که در قلمرو جمهوری از حادثه‌های ناخوشی نقلیات پیشگیری کرده قاعده ویرانکنی‌های حرکت در راه را آشکار سازند. شرح همکاران ما در همین خصوص از شهر کولاب آماده شده است.
با مقصد اجرای قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره تصدیق ترتیب تشکیل و گذراندن معاینه حتمی دولتی تکنیکی واسطه‌های نقلیات که در راه‌های جمهوری تاجیکستان حرکت می‌نمایند از 23 نوامبر سال 2024 اینجانب در قلمرو ولایت ختلون عملیات مقصدناک با نام معاینه تکنیکی برگک نابودسازی اوتیلیزاسیا انداز از حساب واسطه نقلیات تشخیص تکنیکی و دیگر نمودهای قانونشکنی گذرانیده شده ایستاده است. در نتیجه گذرانیدن عملیات از جانب کارمندان شعبه‌چه قسم منطقوی در یکجایی با شعبه‌چه‌های گروه‌های شهر و ناحیه‌های کلاب ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلون یک قطار قاعده ویرانکنی‌ها آشکار گردیدند که نسبت آنها پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شد. از جمله 10 نفر رانندگان واسطه‌های نقلیات автомашинаҳои خودро به اجازتنامه 36 اداره می‌کردند که بازداشت گردیده واسطه‌های نقلیات به جریمه‌گاه شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در قسم منطقوی کلاب آورده شدند. ضمن عملیات 12 نفر رانندگان در حالت سرخوشی که واسطه‌های نقلیات را اداره می‌کردند بازداشت گردیدند. اینها دولتخواجه فیردوس استقامت کننده شهر حصار راننده автомашина مرسدس بنز رقم قید دولتیش 5129 KK01 ظریفов دولتیار ساکن شهر کلاب راننده автомашина تمغه اوپل استرا رقم قید دولتیش 2146 OZ01 حیدرов یعقوب جان ساکن شهر کلاب راننده автомашина اوپل استرا رقم قید دولتیش 3992 VK03 حبیبov فریدون ساکن شهر کلاب راننده автомашина تمغه تویوتا کارولا 8858 UK03 میباشند. راننده اوپل استرا 5796 در حالت مستی رانندگی کردم. از برادرها خواهش میکنم در حالت مستی رانندگی نکنند و از کرده خودم خیلی پشیمانم. اینچنین یک قطار رانندگان واسطه‌های نقلیات برای حرکت به سمت مقابل را اطاعت نکردن به کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی نگذاشتن از معاینه تکنیکی و برگک نابودسازی اوتیلیزاسیا و دیگر قاعده ویرانکنی‌ها بازداشت و نسبت آنها پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شد. با گفته کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی در منطقه کلاب همین گونه عملیات‌ها در روزهای من بعد نیز گذرانیده می‌شود. осорхона ҳамчун муассисаи илмӣ фарҳангӣ вижагиҳои худро дошта ба баланд бардоштани ҳисси ифтихори миллӣ зебоипарастӣ муаррифии таъриху фарҳанги ҳар халқу миллат ба ҷаҳониён гиромидошти арзишҳои миллӣ ва арҷгузории фарҳанги бостонӣ мусоидат мекунад. ҳамкоронамон роҷеъ ба фаъолияти осорхонаи таъриху кишваршиносии ноҳияи ба номи ҷалолиддини балхии вилояти хатлон гузориш медиҳанд. осорхонаи таъриху кишваршиносии ноҳияи ба номи ҷалолиддини балхӣ яке аз муассисаҳои даврони соҳибистиқлолӣ маҳсуб ёфта соли 2021 дар асоси дастуру ҳидоят ва сиёсати фарҳангии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта шудааст. нигораҳои нодире ки дар осорхона гузошта шудааст шуруъ аз асри 6 пеш аз милод то замони навро дар бар мегирад ки сарнайзаҳои асрҳои ибтидоӣ, гӯшаи табиат, кӯзаҳои асри биринҷӣ, кӯзаҳои замони кушониён, намунаҳои заргарӣ ва даҳҳо осори бостонии миллати тоҷик мебошад. дар осорхонаи таъриху кишваршиносии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ тақрибан 3 ё 4 ҳазор сайёҳони хориҷӣ ва дохилӣ омада дидан мекунанд аз ин осорхона. дар осорхона аз нигораҳои давраи асри санг, асри биринҷ, давраи кушониён бисёртар мавҷуд мебошад ки бисёр аз ҳамин нигораҳои мо аз қалъаи ҳаливард ва қалъаи лағмон археологон бозёфт кардаанд. қалъаи ҳаливард дар худи ҳамин маркази ноҳияи ҷалолиддини балхӣ қарор дорад ва қалъаи лағмон бошад дар минтақаи ҷамоати золи зард қарор дорад ки онҷаро ки мо қалъаи лағмон мегӯем машҳур ба золи зард мебошад. қалъаи ҳаливард бошад машҳур ба қофир қалъа. тавре иттилоъ дода шуд дар осорхонаи мазкур 3582 нигораҳои таърихӣ ва 34 гӯша нигоҳ дошта шуда бозгӯкунандаи тамоми давраҳои таърих мебошад. ёдгориҳои осорхона марбут ба асри санг, асри биринҷ, асрҳои миёна, давраи пеш ва баъд аз истиқлолияти давлатӣ буда диққати сайёҳони дохиливу хориҷиро ҷалб намудааст. лозим ба ёдоварист ки бештари сайёҳоне ки аз хориҷи кишвар ташриф меоранд ба нигораҳои осорҳои заргарӣ, кулолгарӣ, мискарӣ, шишапораҳо, сафолоти гуногуни рӯзғордорӣ, зарфҳо, бозёфтҳои асбобҳои сангӣ ва дигар ёдгориҳо таваҷҷӯҳ менамоянд. Гости приезжают в наш музей с Афганистана, с Узбекистана, с Ирана, Китая. Когда они приезжают, мы им показываем все
наша музей. Когда они приезжают в музей, сразу заходят и ценят чистоту, как общаются люди. Они сразу все это ценят. бояд таъкид кард ки таҳқиқу озмоиш ва ҳифзи ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ яке аз афзалиятҳои сиёсати фарҳангии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. таҳлилҳо нишон медиҳад ки меҳмонону сайёҳони хориҷӣ зимни сафар ба кишвари мо ба мероси таърихию фарҳангӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. гузориши муҳаммадризо шарифзода толибҷон сайфов барои барномаи иттилоотии навид аз ноҳияи ҷалолиддини балхӣ. дар замони соҳиби истиқлолии мамлакат аксарият ҳунарҳои мардумӣ эҳё ва рӯ ба рушд ниҳоданд. сокини деҳаи восеъободи ҷамоати деҳотӣ ба номи Абди Авазови ноҳияи Восе Ҷалол Шарифов 10 сол боз бо шуғли табақтарошӣ машғул аст. барои рушди ин ҳунари мардумӣ ӯ мақсад дорад ки дар оянда устохонаи замонавии худро созад. Хоҷа Назриев дар ҳамин бора шарҳи бештар дорад. ҷалол Шарифов бо истифода аз ин дастгоҳ барои сохтани табақ кундаҳои чӯбро бо қолаби муайян метарошад. қисмати корҳои дигари усто барои сохтани табақ баъди шакл гирифтани чӯб шурӯъ мегардад. ин маҳсулоти тайёрменати дастии имрӯзаи Ҷалол мебошад. болои табақҳо боз як табақи дигар зам гашт. дар деҳаи Восеобод деҳоти ба номи Абди Авазов дар ноҳияи Восе муддати 10 сол мешавад ки ин ҳунари мардумиро Ҷалол пеш мебарад. ин ҷавони 30 сола аз пешаи интихоб намудааш розӣ аст. падарам усто аст, устои табақтаро шуне ки мо амира тамошо кардем дар пеш чанд кас мақсад ҳавас пайдо шид кардем амира то ҳудудан пеш бурдем. ами чӣ хел ами завқ дар дили худат пайдо шид? хаяки ами бидан мақсад устодои хеш тавор будан мерафтем пешон меомадем нигоҳ мекардем хай ҳавас пайдо шид ки ами кори хубай ҳунари хубай ёд гирифтем нишон додан ёд гирифтем накардистем ҳунара пеш бурдем тудра. ҷалол дар сохтани табақ аз чӯби дарахти хушкшудаи чормағз истифода менамояд. сифати маҳсулоти истеҳсол намудааш бозоргир мебошад. мисли ин табақ ки онро як рӯз пеш сохтааст, ҳамаи табақҳои сохтааш бо ҳамин монанд зебо ва диданӣ сохта шуданд ки диққати бинандаро ба худ ҷалб намуда ба ҳунари чӯбтарошии усто аҳсан мехонанд. беҳтарин ҳунара хеле шид кор кардем, як тақрибан 10 сол шид кор кардем дар ҳунарро. соли зиндагӣ пеш мерава ҳунар. сад бо як кас чӣ мекунад? хай сода ҳунари хубай, ҳунари табақтарошӣ баракат ёфтагем, вале 100% баракат ёфтагем. ҳама тарафа баракат меояд. кор касабаи хубай беҳтарин мо ягон чӣ надорем аи сода. ҳамин зиндагӣ мо пеш соя пеш рафтеса. хеле сол шуд ҳамин кора масад мекунем. зиндагимон пеш меравад. камдиро бартараф мекунем сода. бо умеди дар оянда соҳиби устохонаи калон шудан дар ин кунҷи ҳавлии манзили истиқоматиаш ин устохонаро хоксорона сохтааст. дар самти пеш бурдани ин ҳунари мардумӣ ҷалол мегӯяд ки ҳар коре ки кардааст танҳо бо кӯшиши худаш анҷом додааст. албатта мехоҳем калон кунем корхонаро, масалан шогирд тайёр кунем. ҷалол орзу дорад ки барои тайёр намудани шогирдон ва рушди ин ҳунари мардумӣ дар оянда устохонаи замонавии худро созад ва самъи худро дар рушди ин ҳунари мардумӣ гузорад. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид. бостоншиносони олмон аз кашфи динозаври нав хабар медиҳанд. онҳо баъд аз омӯзиши аксҳои бойгонӣ ки 10 солаҳо пеш гирифта шуданд ба чунин натиҷа ноил гардиданд. дар Таиланд барои ҷалби сайёҳон барномаҳои рангини фарҳангӣ намоиш дода мешаванд. чунин як барнома рақси аждаҳо дар дохили